Салом алейкум бародарон, салом ба ҳама подписчикони канали Элон ТЖ, бо шумо ва дар хидмати шумо ҳастем. Умедворам ҳаматон соз ҳастем, хуб ҳастем, саломат ҳастем. Бародари азиз, имрӯза навори мода беҳтарин мошино Мерседес ҳам ҳастан, любой мошина аст бародаро. Метавонем тамошо мекунем, лайк мезанем, комментария хуб менависем. Ман медонам бисёртон маро дастгир мекунед, ташаккур зиёд барои дастгириятон бародари азиз. Ҳамон лайк бизанед, лайкмонӣ қин нест бародари азиз. Касоне ки ягон чизи фурӯшӣ доранд, номери WhatsApp дар экран мондагӣ, марҳамат бемалол муроҷиат кунед бародари азиз. Бозам ташаккур зиёд барои дастгириятон, тамошои хубро тамом дорем. Бародари азиз, баъди ҳамин як навор мондагӣ мамурат бо диққат тамошо кунед, кори шуморо буд мекунад компания Муҳиддин. Руди бепоён ба кулли ҳамватанон, ба кулли ғарибон. Метро Водный стадион. Албатта барои чи ин метроро ман ба шумо гуфтаистам, ки ширкати Муҳиддин дар ҳаминҷо офис доранд. Марҳамат, дар ин метроро меоем, шуморо мегиранд, гузаштани граница. Дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, дӯстони азиз, дар хизмати шумоанд. Солҳои зиёде ки рафтуомад доранд, албатта ки шиносошонам бисёрад. Чӣ хеле боша набошад, занг бизанед, маслиҳат бипурсед, албатта ки ба шумо кӯмак мекунанд. Дар хизмати шумо ширкати Муҳиддин, метро Водный стадион. Бародаро, чӣ хел гузаште? Алҳамдулилло, соқа саломат гузаштем. 100% ягон даво надоред? Не, ягон даво. Очрат почрат наистоде? Не, очрат, бе очрат гузаштем. Хушрӯ ина бош чӣ доштем? Чекои фарши ҳамин булозадо як чорта буду. Хай гузаштем 100%. Шит гап нест. Хай ҳамин миграсион кам буд, гузаштем. Компанияи Муҳиддина занг бизанед. Ҳамин любое время мошино тайёра мебарад, меорад. Бе проблема, бе ягон чи. Заказ кардан бе хавотир. О, проверение гуфтай гапо. Давом нест, охи бачо? Майли, хай, саломат бошед. Як навадак бародаро, сол 68 сол, мотори Мерседес сешка бародаро, газ бензин, ҳуҷҷат 8 моҳ кишам, 8 моҳ ҳуҷҷат дорам, зана шайнамор мегирам. Бинем, тамошо кунем. Созмда. Ҳуй мешавад? Ина бародаро. И газ шаян? Газ бародаро. Газ бензин ҳар чӣ кор мекунад. Газ евро чор. Ина бародаро, дискор заводской балонаш. Чени мегаштани худиш. 14 килофайдем шурчина бародаро, салонш кожни, сени ақибаш дупад галония. Коробка механик, ду дари пеша якта пакет. 468 ҳазор пробег гаштагия. Люк дора. Ин моторш бародаро, мотори Мерседес сешка зайгер. Газ евро 4 аз худаш хеле ака. 10 литр мотор масалан мехӯрад. Нархш акаҷон 28 бо савдо мешавад. Алиши надорам. Номери телефон ака 67 67 365 365. Занг мезанам бародаро, айна савдо мешавад. Тағая дақиқа бахшиш. Ака ғам натам. Ай занг бизанем, маълумоти бештар ай худи ака мегирем. Бародари азиз, як Мерседес фурӯшӣ дорем, солш 95 сол, мотори 1.8, газ бензин, 5 моҳ ҳуҷҷат дорад. Нархш 50 000 сомон мегӯяд. Номерои WhatsApp шад дар рақам мондагиам, номери Москва, Айнои Абдурраҳмон Ҷомӣ, 4 та балони нав дорад, беҳтарина. Медонем аккам кати муомила мекунем, маълумоти бештари худиш мегирем. Мерседес бародар, солш 94 сол, 1.8 мотор. Бензини холӣ гуфтӣ, ҳа? Бензин ҳуҷҷат надорад. Як моҳ ҳуҷҷат дорад, бензини холӣ бародари азиз. Запаска дошта, як километри нав. Бензини холия. Дискҳо 4 та пластон. Тағаи Почёт як дақиқа бахшиш ака. 14 кило подъёмш ручной бепадгалон амалдаро. Дарунаш кабути хушрӯва гирданаку. Коробка механика ҳам хеме шава 354 ҳазор права гаштага. Люк дора, люк кор мекуна? Люк кор мекуна? Ай ҳозира зангат задесан. Уш китаба. Ина матош бадаро. Бензини холи 1.8. Расходш хеле айда? 100 километр 9 литр. 9 литр, 100 километр. Мотор масла мехӯрад? Не, намехӯрад. Нархш? Нарх. Нарх 32 та. 32 та алиш дора? Не, алиш надора. Алиш надора. 32 та сай бадаро зан. Номери телефон навай кор мекунад? О, номери телефон 110. Дар номери 35 10 58 58 занг мезанед. Дигар камон савдо мешавад. Дӯстони азиз, пеш айнавор саркана як компания хуба ба шумо тавсия метам, Грузоперевозки. Ай Москва ба Тоҷикистона бор мебаранд, ай пеши бозори Садовол, Лубнино ҳам территория бародаро бор ҷамъ мешава. Бора тарафи Душанбе, Бухтар, Ёвон, Абдурраҳмон Ҷомӣ, Хуросон, Уяли, Қизиқалла, Левакан, Кушониён, Вахш, Гаралтӣ, Калхозобод, Қумсангӣ, Қабодиён, Шаҳритуз ва дигар шаҳрноҳияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурдан мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепула, хичо мераванд, бора ай дастон мегиранд. Нархиш бо маслиҳати бародаро ай рӯи кило завес мекунад. 6 та номерои мондагиам ин номерои имо, вайбер, ватсап дорад. 2 та номери Тоҷикистон шам ҳастай. Шумо бародаро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ка Бахтиёр ва Баҳромай бо кафола ва гарантия ташкилотӣ бортон намебаранд. Бе ягон ташвиш, дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, маълумоти бештар ай худаш бигиред. Мекси бародаро солш 96 сол. Газ, бензин. Ҳуҷҷат надоранд, нархш 15000 ба номери 15 66 38 38 занг мезанем ва нарх тагар камо савдо мешавад. Чор дара пакет, селё хибж майда. Мака. Сидана? Аз мегирам. Фарқ надора. Коробкаш механика бардаро. 316 000 права гаштага. Ки надора, консай надора. Понздаҳ ҳазор мега ака. 96. Газ, бензин валдаро 15000 дар номери 15 66 38 занг мезанед, нархш якам савдо мешавад. Свеча нави. Занг занед, нарх якам савдо. Тараф чор балдаро солш сол мотор ду газ бензин бардар азиз, нарх 667 ҳазор мегар. Ҳуҷҷати яксола дорад. Дар номери 939 02 20 02 занг мезанед. Аз ман истораша дарашая мегирам. Скор заводской худаш балонош отпечатки дора бардар азиз, 4 та дар электропакет, сенуш лифта бардар азиз, коробкаш автомат, кондиционер дах, дисплей дора, дверь открыт. 167 кутсака. 167 кутса. Рул контрол, старт стоп. Пробегш нест, люки надора. 167 ака. 167 мега. Салон кожни. О! О! 167 ҳазор. Сол 2012. Зена қибиш ду патгалони дора бародари. Ямиҷа гаштагия. Намедонам акаҷон. Айман нестем. Тақиб шава пешакӣ додам. Таға мошини хуб дай бигириш. Айда хуб дорум. Ба навардиш? Не, Хонда дорум. Хонда. Хонда хуб ай. Яка. Ту ба Хонда 150 000 гирифтум ма. Ясад. Алҳамдулиллоҳ 167. Тойота RAV4. И Тойота вай хонда. Дарои пеши багаж чӣ дора бародари азиз? Чӣ мегӯям? Отпечатки дора. Аввал седона, тоза Мотораш. Аз худ дида чӣ хела